Зафира Б соли барориш 2006. Мошин дӯстон оли рафтамошка шудагиш не гуфтосиян. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, CD-плеер, центр замок, мультирул, рӯлош лифт, пробег 264 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденьяш лаҳтагин, ман ин шторкаҳои қафо. Мотор 1.9 Экотек, сӯзишвориш дизел. Расход чанд? Расход номаълум гуфтосиян. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 ҳазор сомон дӯстони азиз, бо савдо мешавад. Растамошкашам дуруни ҳамин 58 ҳазор сомонанд. Телефон барои маълумот 92 39 49 16. Opel Ashke соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, мультирул, рӯлош лифт, коробкаш механик. Дӯстон, инҷа CD-плеер дорад, дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденье, центр замок, пробегаш 101 ҳазор километр пробег. Сиденьяш лаҳтагин, лекин аболи сиденьяҳо марехи рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ, бомаш панорама. Ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Ёдовар мешем, ман ин чӣ хеле ки дида истодаед, бомаш панорама мана. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расход чанд? Расходаш 8 литр, 9 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 650 44 94. Зафира Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин ҳуҷҷатош. Санҷиши техникиш то моҳи ноябре, оинаҳои сиёҳшишаш то ин сола, моҳи сентябри соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD-плеер дорад. Пробег 358 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳаволи сиденьяҳо рӯйкашҳои замонавӣ киштагӣ, сиденьяҳош лаҳтагин дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Газ киди? Даҳта газки чандта мегардад? Даҳта газки 100 километр мегардад. Гуфтосиян? Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 636 68 00. Зафира Б соли барориш 2006 дӯстон. Мошин гаштагӣ, Хуҷанд ба гаштагӣ. Мани намуди берунаи мошин. Ҳамааш ҷавоб додам. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробег 364 ҳазор километр пробег, мултирол, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин, дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Боз ин қафои мешанда хе мини барчаош ҳаст. Мотор якуна, Ecotec, сӯзишвориш дизел. Расход чанд? Расходаш 7 литр ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 521 42 41. Opel Zafira соли барориш 2000. Комплектатсияш комфорт, дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD-плеер дорад, мултирол, пробег 421 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин, аболи сиденияҳо рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш прасой. Расход чанд? Расходаш 10 та газ киди 80 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 998 13 30. Opel Hatchback соли барориш 96. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, кондиционерош 100% кор мекунад. Пробег 242 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин, дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ин ҳолати балонош. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд та? 10 та, расходаш 10 та, 7 та мегардад, дӯстон. Бензин киди 8 литр. Нархи мошин 37 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 818 00 92. Opel Ashke соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳои пеш электроника, Коробкаш автомат. Инҷа CD плеер дорад, центр замок, мультирул, рулош лифт. Пробегаш 118 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин аболи сиденьяҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ, сиденьяш аслаш лахта дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ бензин. Гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш номаълум гуфтасиям. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 762 50 20.